шинос шавед. Ин Расул аст. То шинос шуданаш бо ширкати атомӣ вай тамоми умр дар бозор кор мекард ва ҳамеша орзу мекард ки хонаи орзуҳояшро дар маркази шаҳр харидорӣ кунад. Аммо бесамар буданд. вақте ки вай ин халтаи картошкаро ин тараф ва он тараф мебурд, ҳатто дар гӯшаи хаёлаш ҳам набуд ки ширкати атомии ҳаёти ӯро ин қадар иваз мекунад. акнун баъд аз як гардиш Расул дар офис нишаста аст ва ӯ аллакай як тоҷири муваффақ шудааст. хонаи орзуҳояшро ҳам аллакай харидорӣ кардааст. ин ширкат ба ӯ имкон дод ки орзуҳояшро амалӣ кунад. акнун ӯ ба тамоми шаҳрҳо фармоиш қабул карда равон мекунад.